شما ساحه کیهاننوردی در آسیای میانه و همینطور تاجیکستان را چگونه ارزیابی میکنید؟ дар ин рӯзҳои сафар ман мушоҳида кардам ки ҷавонон ва мактаббачагону донишҷӯён ба кайҳон ва кайҳоннавардӣ таваҷҷуҳ доранд. суолҳои зиёде медиҳанд, дарк мекунанд ки бояд илмҳои дақиқ аз ҷумла муҳандисӣ ва кайҳоннавардӣ омӯхта шавад. ба ин хотир ман эҳсос кардам ки фаҳмиши шаҳрвандону ҷавонон ва наврасони тоҷик нисбат ба соҳаи кайҳоннавардӣ зиёд аст. خانم میشود در رابطه با فعالیت‌های خودتان قصه کنید. اصلا چطور شد که شما کیهاننورد شدید؟ ҳангоми хурд будам дар бораи парвоз ба кайҳон дидаму мутолиа кардам ва маро ин амр ба ҳаяҷон меовард. ба ин хотир ман фанҳои мухталиф аз ҷумла нуҷумшиносӣ, математика, кимиёро омӯхтам ва ҳамин тавр ба инҷо қадам гузоштам. завқи бештар маро дар оянда кайҳоннавард кард. و مناسبت پیوندان و نزدیکان خانواده با کسب شما چگونه است؟ واقعا آنها موافقند و از کسب شما راضی‌اند؟ волидайнам падару модарам маро дастгирӣ карданд ва ҳатто дар хурдсолӣ маро ба лагер осоишгоҳи марбут ба кайҳоннавардӣ фиристоданд. аз ҷониби шавҳарам низ пуштибонӣ ёфтам ва ӯ корашро тарк карда ҳамроҳи ман ба фюстон омад. аммо ҳангоме ки духтарчаам 3 сола буд, ман ба кайҳон парвоз кардам ва албатта вай дарк намекард ки барои чӣ ман муддати 2 ҳафта дар хона нестам. گفته می‌شود که شما در کیهان مدتی 300 ساعت بودید. آره؟ оре, агар муддати 2 ҳафтаро ба соат ҳисоб кунем, ин шояд 300 соат мешавад. خب در این مدت در مدت 15 روز یا 300 ساعت در کیهان شما کیهان را چگونه دریافتید؟ рӯзи аввал худамро хуб ҳис накардам ва танҳо рӯзи дуввум ба худ омадам ва рӯзи севум эҳсос кардам ки ба ман маъқул аст. барои ман таъсирбахш буд ки аз кайҳон, замин, кишварҳое ки будам ва кишварҳое ки ба эҳтимоли зиёд ҳеҷ гоҳ нахоҳам буд мушоҳида кунам. اصلا چی واقعی فراموش‌ناشدنی و بسیار تاثیربخش در حیات شما در کیهان رخ داد؟ се ҳодисаи муҳим. яке фазои бози кайҳонро дидам, дуввум сайёраи замин ва хонаи худро аз кайҳон дидам ва ниҳоят вулқонеро ки дар исландия рух дод мушоҳида кардам. چرا ساحه کیهاننوردی در آسیای میانه بخصوص تاجیکستان رشد نکرده است؟ مثلا از تاجیکستان یک نفر کیهاننورد هم نبرآمده است. ман ростӣ намедонам ки барномаи интихоб дар соҳаи кайҳоннавардӣ аз ҷониби русия чӣ гуна сурат мегирад ва чаро аз тоҷикистон ба феҳристи кайҳоннавардӣ касе ворид нашудааст. аммо танҳо як чизро медонам ки кайҳоннавардӣ хеле гарон меафтад, зеро барои фиристодани як кайҳоннавард ба кайҳон ҳатто барои амрико маблағи ҳангуфт сарф мешавад. аммо ман фикр мекунам ки ҳукумат тасмимгир аст ва самтеро ки дар ин замина интихоб мекунад ва лозим медонад ки оё фардеро ба кайҳон бифиристад ё хайр. умед аст оянда аз миёни тоҷикон низ кайҳоннавардон пайдо шаванд.